Toyota Corolla солош 2011 3 моҳа. Авиамотор 1.8. 2011 3 моҳаи бардаро комплектатсияи элӣ. Балонш дар ҳолати хуб. Марамат бардаро ба устодтон биёин, ба дилпарӣ бисанҷен, харидорӣ кунед. Видео актив мошин. Задни камера ҳаст. ҳолати салоншон нишон метиҳем. Марҳамат. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. Винкод кузов даста, полик чихол дора. Бензин газ бардаро. Пробег 312 000 километр бардаро. вақте ки нигоҳ кунед, километраж ай боло меояд. Пробег километр мешавад. Бардаро автомат, кондиционер, монитори Android. ҳуҷҷатҳои мошин. налог дора, утилизатсия дора. нархи мошин 79 000 сомон. Марҳамат, биёин ба устодтон бинед, харидорӣ кунед, лайка фаромӯш накунед. Opel Astra G солош 2006. Авиамотор 1.6 Twin Port. Сборкаи Польша 2006 сол. Танировкаш моҳи июн буд мешавад. Номеро падарка. Техас мотор моҳи август буд мешавад. Утилизатсия дора, 4 балонш навам бигем хато намекунем. Марҳамат, ба устодтон биёин, ба дилпари мошинчара санҷен, харидорӣ кунед. Види ақиби мошин бардаро. Задни камераш ҳаст. ҳолати салоншон нишон метиҳем. Марҳамат. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. салонш тоза, полик дора. ҳолати дран. пробегаш 111 000 километр. вақти гирифта будиян 88 000 буда. Айвагон як даст, механика, кондиционер ҳаст, монитори Android. бародаро, нархи Opel Astra G солош 2006 1.6 Twin Port 75 000 сомон. лайка фаромӯш накунед, ба саҳифа обуна шавед. раднои акрасай меган нозада. BMW F10 солош 2014 00. авиамотор 3 Twin Turbo, яъне 535i. мошин вагонай як рӯз пеш даровардаган, расамушка надора. 360 градус камера, фарош адапт флет, 4 дар без ключевой доступ. люк дора. види ахиб мошин бардаро. 4 глуштила, парктроники пеш ақибиш ҳаст. ҳолати салоншон нишон метиҳем. Марҳамат. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати драни салон. бардаро кӯҷош дар ҳолати хубай. дранаш. боковой бетман. боковой ҷамъ меша. ҳами сидения, лифт сидения, чанд положение мешавад. сидениё М. бардаро винкоди мошин. проекция, яъне голограмма дора. рули М, мультирули дутарафа, 143 000 мил пробегаш. автохол бардаро. 4 режим вождени дора. ҷойстик, обогрев сидений, климат контроль, старт-стоп, автостоп. ҳай дар ин мошина бардаро дестен. 150 000 сомон бе растамошка нархи мошин. моторш гарени кор мекарда. бай бародарҷонои ман, дӯстдорони BMW Тройка FC тамошо кунед. аз любители FC. ана FC чаи мо соли 2013 Корея, мотор 2.0 дизел. ҳолати мошинча хушрӯяк аст бародарҷоно. 125 000 сомон нарх мемонед. срочна бисёр арзон намешавад. биёед аз номи канали мо гап занед. як тонировка намерасад мошин тамом бардор. агар як тонировка медошт бо мошин тамом дерски бад мешуд. ана ҳуҷҷатош ҳамаш солона нав гузаронда буда, утилизатсия ҳам доштааст. ду вд заминдӯш аст. ана инҷо бо полоса доштааст. капоташ бардаро нигоҳ кунед чӣ хел аст. дерски чӣ аст наки марҳамат сарои чӣ фурӯхта мешавад. нархи беҳтарин бо бачошам бинед. балонош ҳам нав, дискачаи низка профил мекардид.
نگاه کنید بردارم خیلیشون ببینید BMW M3 کلگن به M3 نیستی салон ببینیم از بردارم گوشته شده насадка чои акропойся беган насадка вот салон кожный салон сио кожный шобине чхел аст бардорам сиденье лифт панель сидений винков 2013 бардорам 12 байдараш документой 13 аст монитор пробег 193000 км кожный руль мультирул рули M задаган обогрев сидений двухзонный климат контроль се режим дошта боша ё 4 се режим вождения салон нигоҳ кунед торпеда чоша чхел аст бардорам бай астан хеле чхел аст бардорҷонои ман арзанда аст яъне фикртон атман аст лайк фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошино арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед авто дубай пеҷи ташаккури зиёдонат бардорои Opel Dusdor тамошо кунед Opel Astra G соли 2003 комплектация Enjoy сета шанахи бардоро хушбахт зебидаги ҳастанд черни лабо шудам нарх бардоро нархи беҳтарин 59000 сом бардорҷонои ман сарочни кузофи хаҷбек дискачои селексион кати танировка ҳуҷҷатоша чӣ қадр гуфтанд 50% танировка доштааст 9 моҳи дига танировка ҳуҷҷат доштааст бардоро то моҳи октябр ё ноябр аст ана балончошам нав кузофош турдак аст бардоро 65000 сом гуфта истода будам барои шумо нарха нигоҳ кунед 59000 сом барозӣ кардем нархи бисёр хушбак аст нархи зур ҳолати мошин хушрӯ кузофош тоза ягон ҷош задагӣ надорад мегӯянд мебинем бардоро коробка механик 4 ойна электровдаст бо 2 ойна не 4 ойна электровдаст ана кондитсионер дорад вот салон мебинем бардоро 2003 гуфта истодам ки Enjoy медонед калсо штокой калсодор мешавад и салони селексион барин аст хулас гази евро 4 ам доштааст пробегуша мешавад ида ё не озирам пробегушам барои шумо инҷаш нишон додасад инҷа экранша дорад гази евро 4 дорад кондитсионер дорад кондитсионерушам кор мекунад хусан хато накунем салонош хушбак нахибошам аз инҷа тером тамошо кунед дутта колонкаи харбуза задагиана хиба марҳамат бодаро срочни фрукташ амошича химчистка мекунед тамом мотор коробка хадомаш 100% аст мотор як шаши инжектор беҳтарин мотор чхел аст бардарҷонон марҳамат арзандаҷоно фикротон ҳатман насед лайк фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошино арзон даст аст метавонед аз канали мо пайдо кунед авто дубай теҷи бардарҷонои ман дӯстдорони Mercedes Benz C4 тамошо кунед бардаро ирӯз як тамондам 67000 сом ба срочни ҷошро савдо кардем бардаро ин аятай дига бардаро варианти хуб нархи азаям арзон 50000 сом бардаро соли 96 97 не ин объёмни яъне рестайлинг соли 1999 аст бардарҷонои ман коробкаша мепурсед автомат аст дига чито мефарад срочна барои подписчиком 50000 сом успет кунед мотор 1.8 аст бардаро комплектация классик аст ҳуҷҷатош ҳамаш солона утилизатсияам даҷи дорад балончош нав кор дорад бардаро кузофош на ҳар ҷош бояд кор дорад муки ягон нарӯшка краска шавад бале нарӯшка полни краска мешавад бардарҷоно диска балончош нав буда сахӣ боша нигоҳ кунед оригинал объёмни астӣ простой не аз хайр доро 50000 нархи беҳтарин аст ҳамин сечка ҳамин рӯза бардарои ман хеле мардум успет накарданд чанд кас занг задан акамро мо гирифтаде дем натонистем ана марҳамат ятаига варианти хуб азаям арзонтар агар ҳамин мошин ба куни нигоҳ кунед расход гап мезанам 5000 некуя 10000 расход кунед ки кукла барӣ мешавад леки танировкаш намешавад 10000 ки 4 дискаш дискачаи чӣ мезанед мебинед рамашка мезанед балонош кулаш нав будааст 4 дискаи рамашка як кузовной кор мекунед кузовош кор дорад кунисол малярка баъд бардаро мошин хеле хушроак мешавад нархаш баъд медонед чанд пул мешавад 65 боло мошад барои ки автомата 70 ба метавонед фурӯхта агар ягон устои хушрӯ кор кунад агар ягонтатон агар ки худатон усто ҳам бошед бардаро марҳамат барои ҳай карданам барои бо фурӯхтанам нон дорад мошин кондитсионер надоштааст обогрев сидеин дорад кор мекунад торпедачошо бинед на салоношо пробег 370000 км гази евро 4 ҳам инак доштааст марҳамат кунед бардарҷоно ба дӯстон равон кунед арзандаҷоне фикротон ҳатман насед бардарҷоно лайка фаромӯш накунед озӣ менависед ки расход дорад охи бардаро сечкаи берасход сечкае ки идеални аст 80000 боло нарх дорад 90-95 рӯза таварда будам 95000 намондем гуфтем камтар қимат аст барои ҳамин бардаро марҳамат камтарак расход дорад неки бардаро мошин одам мешавад нигоҳ кунед як поворотникчашо малиш кунед ана ин хел нарху наво дар канали авто дубай теҷе мешавад бардарҷонои ман лайка фаромӯш накунед аз шумо фақат дастгирӣ аст баъд ба канал обуна шавед ба дӯстон равон кунед боз мошина арзон дастрас ман барои шумо бовар дорам ки пешниҳод мекунам ташаккур барҷонои ман марҳамат тамошо кунед боз ята дигар Toyota Camry 2SK срочни нархи беҳтарин кати 74000 сомон соли 2011 гуфта истодам 74000 сом срочни барои подписчикои авто дубай теҷа успет кунед бардарҷоно свет металлик
نگاه کنید بردارو خود قامت چوشا چی خلاص ریالی نرخ است بردارو این یگان فیک نیست بعد تا آخری ویدیو تماشا کنید بردار جانوی من یک سر رسما نشه دیسکاشوی کالون دیسکا پروفیلی داره دیسکاش رازمری چند باشه 20 باشه 19 باشه دیسکاش رازمری 20 بوده این دیسک کتینه که بردارو روحای راست و خوب است و نکی یگان مثال ده با ایکنی یگان جوی روحای چخری پاسی بردارو ماشین مایب میکنن این اینجا شکلی راست کنید کام ترکاز بردارو وقتی باشم نگاه کنید از خردارو سروچنا 74000 сом آخرین نرخ است بردارو салон موزیک تماشا میکنیم ستی متالیک انا حالتی салон چش نگاه کنید این اوینچش در زمین است خوب انا کشش میبینیم بعد بردار من این ماشین چه اسکک فرستادیم کو اسکک کاردگی انختراش این ماشین دبی پولنی اسکک کردگی سال 2011 نکی توزه 2011 ماه 09 دست موتور 2.4 میشد بردار حجت نداشت است пробег 295,000 км монитори Android катими парки дошт салонаш ҳам бад нест бардар мошинча на хаду аст биёед аз наздик хушрӯ тамошо кунед чӣ хел аст бардарҷонои ман ин аку фикротон ҳатман наистед ҳамин мошин бардаро дубай буданаш катиам мотор 2.4 буданаш катиам хай дубай ҳамаш 2.4 мешаду леки солаш 2011 бардаро беҳуҷҷат буданаш катиам бардаро боварӣ дорам ки арзанда аст нархи опел монда истодем бардаро мошинча на хаду аст ҳамин дубаиш катиам бардарҷонои ман ном дорад Кемри. Марҳамат ба тамоми дӯстон равон кунед, лайк фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошиниҳо арзон дастрас боварӣ дорам аз канали мо пайдо мекунед. Бо эҳтиром канали дӯстдоштатон Авто Дубай TG бардорам. Ана инҷа дута страничкамон аст Авто Дубай TG на 550,000 подписчикати бо канали дуюмамон бардорам Авто Дубай TG нижни тира 2. Ин айнам канали аслии худам аст бардарҷонон метавонед обунаш нагиред мошиниҳо арзон дастраса дар канали дуюмамон мемонед. Ташаккури зиёд бардарам. Ба дӯстон равон кунед, бехабар намонам.